салом тамошобинони азиз, диловар ҳастам Сафаров дар барномаи аз бекорӣ кадукорӣ. ин як мақолаи халқӣ аст ки мегӯянд бекор ки мондӣ кадукор. ин барнома ҳар ҳафта рӯзи якшанбе тақдиматон мегардад. ҳама мехоҳад ки хонаи зебо бошад ва оро додани хона шарт нест устод даъват кунем. рӯзҳои якшанбе рӯзи истироҳат аст. пас шумо раис ҳастед, соҳибкор ва ё касе дигар, мас ана ҳамин кор асабҳоро ором мекунад. ҳарчӣ ки аз худамон бо муҳаббат мешавад, ӯ дигаргон аст. пас рафтем. барои ин қутиҳои тухм холияшро пайдо мекунед. гумон мекунам ки душвор нест пайдо карданаш. дар чаҳор тарафаш тахта аст ё ҳар чӣ ки рост бошад мегузоред. ҳатман санг ё ғиште гузоред. ана лой ҳам омода шуд. гумон мекунам тарзи лой кардан ҳама медонад. каме қум лозим аст ва цемент. бас. рӯяшро ҳамвор мекунем. кайфияти ин корро на ҳама мефаҳмад. чун гуфтем дар боғи хона кор кардан ё ҳар чӣ ки барои хона аст, ӯ кайфияташ дигар аст. ана омода шуд. аллакай хушк шуд. онҳоро мегирем ва албатта тоза ҳам мекунем. шумо ҳатто метавонед ки аз корча ҳам истифода баред, аммо аксар мардум бо даст кор мекунад ки эҳсосоташ дигар аст. хулас ҳар чаҳорашро тоза мекунед. ана омода аст. бодихат бошед. ғишт мегузоред. ӯро рост мегузоред. инро паҳлӯяш мегузорем ва ду ғишти дигар паси он. фақат сару сема нашавед то ки каҷ наояд. боз барои мо лой лозим аст. нуро ҳамчун як ҳам дохила мекунед ва ҳам беруна. фақат сару сема нашуда, оҳиста оҳиста, ҳам дохила ҳам беруна. инро ба хотири ҳамвора кардан ва қолабашро пайдо кардан истифода бурд. паҳлӯи дигарашро мегузорем. инчунин ҳам аз дохил ва ҳам аз берун. таваҷҷӯҳ кунед ки ду қутӣ дорад, яъне қутии хурдакак дохилаш танҳо цемент аст бо об ва фақирчаи калон бошад ё тағора мегӯем, дар дохилаш цемент ва ҳам қум аст. чормашро гузоштем. пеш аз лой гузоштан
ҳатман онро бо худи цемент тар мекунад. боз ҳам ҳамон ҳолат аз берун шоткачаи хурдакакро барои ҳамвора кардан истифода мебарад. ана тамом, дохилашро қум мегузорем. барои чӣ агар савол шавад сару сема нашавед. пас аз чанд лаҳза хоҳед фаҳмид. дохилашро пур аз қум мегузорем. риштаҳои чаҳор тарафро фаромӯш накунед. бо ришта баста аст. ба хотири мустаҳкамиаш эътибор бидиҳед. ба он хотире ки тар аст. як, ду, се. чӯбчаҳо барои чӣ суол мешавад? сару сема нашавад. чаҳор. дар чаҳор паҳлӯяш гузоштем. агар ки рафту обчӯшаке ки дар дасти ӯст нест, метавонед ки дар хона аз барои дарзмол кардан ё ҳар чӣ ки аст истифода баред. рӯяшро боз цемент аз қум. чӯбакҳо барои оне ки агар рафту шумо об зиёдатӣ бирезед, поёнаш ҷой аст барои баромадани об. цементи тоза мечӯшад барои хушк карданаш. бубинед, чаҳор кунҷа аст. инро метавонед ки аз кардони холӣ истифода баред. рафту ин тавр агар набошад, метавонед ки дар хона ҳаст скотч, ҳар чӣ ки аст омода кунед. тубро аз байн бурида мегузоред. четҳояшро оҳиста пур мекунед. боз ҳамвор мекунем. дигар мегузорем. ана аллакай омода шуд. оҳиста инро бурида мегирем. тубро ҳам мегирем, аммо каме душвор аст. бе амбурча куҷо кор пеш меравад? амбурчаам лозим шуд. акнун мегирем. бале. ана гулмонаки мо тайёр. мо танҳо тарзи сохтанашро нишон додем. шумо метавонед инро рангу бор кунед ҳар тавре ки ба шумо маъқул аст ва ҳатто метавонед ки аз ин ҳам хубтару ҳамворатар бисозед. ин аз худи шумо вобаста аст.
ва ташаккур ки вақти худро дариғ надоштед. ба шумо худоҳофизӣ мекунем то якшанбеи дигар дар барномаи аз бекорӣ кадукорӣ. худоҳофиз.